салому алейкум бародарони қанди ман хуш омаден ба канали биогумус ва моҳипарварӣ. моҳи саҳар ният доштем ки ба тарафи шаҳри нав равем барои ниҳоли павлония бо павлонияро ташкил мекунем. дар роҳ ака иброҳима дидем, яке аз фермерои вай кор мекардаги фермерои бисёр асил пешқадами балдурғон қишлоқи ҳақиқат ки гуфт ки хонаи акай қурбоналӣ мерем. вай ҳам павлония дорад, ҳам боғ дорад, ҳам теплиса дорад, ҳам лимон дорад. акай қурбоналӣ, салому алейкум. ва алейкум ассалом. шуморо ба канали биогумус ва моҳипарварӣ хайри мақдам мегем. аз шумо пурсиданем ки мана ин севе ки ҳозир ман хел бастаги чӣ намуд сева? севои интенсиве ки аз шаҳри Самарқанд овардем, аз Республика Ӯзбекистон 19 сол овардем. у сол баста буд, ин сол бо ин хел бисёртар баста. ман хел калон шуда сип сев мешавад. акай қурбоналӣ, ҳозир ман инҷа дар ин яшикчаҳкода чӣ дорӣ ба ҷои кардагӣ мондагӣ? инҷа ягон бузу гӯспанд нахира гуфта? инҷа писта коридагием, писта ин хел пистои майда. ана писта коридагӣ будан. писта коридагӣ будан. хоб акай қурбоналӣ, мана ин ниҳоли чи ай? нока ин нок. хоб мана инаш чи ай? немна ин гелос ки ирам ҳамин сол аз шаҳри Самарқанд овардам. ин гелосро 19 сол қади сева оварда будам. сол 2019 ҳа? 19 овардем, коридем. ё ин сол нағз бахш, калон нағз бахшда. ин ҳамин гелос ҳам аз Самарқанд омардаги ана? ҳамин сол овардаги мева. ман уҷа як дарахти павлония дидаистам ким чхел дар назарам. дарахти павлония ё дарахти декоративния ки инами дарахти инами ранги сев ҳамин калон мешавад. фақат гул метия, гул ба печи хонаро хушрӯ карда места, гул меша. гулош ай и гуло бо замбуро бисёртар асалпарвара фоида мебинад. хоб ана ки ҳозир мо омадем бо манаи нигоҳ дорем агароча чихел манат шунондаед тамоми намуди каду кабачка меган чӣ меган шунондагӣ. баъд омадаги ҳозир иҷада ман бисёр интересоват кесдам барои ҳамин дарахти қаламшои павлония. омадам ҳозир ку ҳаминро як гап зан кадом намуд чай чӣ намуд чай ба мо чӣ тавсия метӣ? ман иҷа шунондагӣ будай прамои ҳамин замин дар шунондагӣ болошда килёнка пӯшондагӣ будай. мана ин кадом намуд чай акай қурбоналӣ? ё павлония М1 ай аслишта ёра аслиша стаканда мекоридем, камака ҳамун стакан қади дар замин мегузаронем, соз мешид. лекин мо ира дар замин гузаронидем, ҳамин хелам ака гирифта дар иснош фете буд. иснош ини 3 метрам фете буд. ёш ҳамаш чизай М1 ай М1 қариб 2,5 таша дар замин гузарондем. ина бо 500-600 таша мо худо хоҳа исноша мегузаронем. хоб ана ки ҷада бо и акамон ман иҷа як теплица дора кане бинем дури теплицашда чи ай? теплицарам як муаррифӣ кана мода. ана хоб мана теплица кардаги болош ҳозир гирифтагӣ ай. болош гирифта. ин чи ай? ина павлония? павлония ҳам декоративни гул мекардаги. гул мекардаги павлония. мана гулои садбарг. мана ин лимон ва лимонарник будай. мана лимонарник будай. ҳозир акон нишон тия кани ҳосил доран ягон чи? вай доран. барқади яхелайда ин хел ина мана ҳосил шон. мана ҳосил шон. ё ҳосилои хуб дорад. чанд шид. ин 2 сол шид ин ҳосилои нағз. ҳосил додааст. хайр акам. иҷада агар мо апелсин шунондагӣ будай, ма апелсини мандарину чи акай қурбоналӣ бисёр теплицаи маъқул, лимонарки маъқул. ана иҷошам камтар нишонтем. хайр ака, мо сухана дароз намекунем. ҳозир мо қатъи акай қурбоналӣ ҳозир ҳамкориро мо давом метем. ҳамкори қатъи акай қурбоналӣ мо давом метем ки дар оянда меган ки об дар кӯзаву мо ташналабон мегардем. ҳамин хел ки дар наздики қишлоқи мо овардагӣ будай.
акам палвонера худе ки аз Узбекистон овардагӣ будай, ҳамина мо ҳами иншоалло ана харидорӣ мекунем, мебарем. Хай бо дар хона мешунем, бо давоми видеора иншоалло ба амри худо бо нишон мекунем, нишон метем. Биогумус акай Шералӣ овардагӣ будай дар уҷада. Ҳозир кирмакошонам як тамошо кардем, дидем. Хай сухана бисёр гуфтанӣ нестему. Ба ҳамаи бародарони қанди ман барори кор хоҳонем то видеои оянда.